ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район мешавад. деҳаи Заркамарӣ, ноҳияи Рӯдакӣ гуфтага ҳастад. деҳаи Заркамарӣ. ҳамин хел маълумот ҳастад. 6 сотиқ масоат замин дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, кухни, подвал ҳам дорад. Бояд ага обанбор мегӯяд барои 20 тоннага об дорад, яъне ки обанбор барои оби запас. хоб, ошхона, баня, кухни, қатъи хонаош ҳар як кадомшон мегӯяд ремонтҳои нав замонавӣ кардагӣ ҳастад. хона мегӯяд барои зиндагӣ уже тайёр ҳастад, дар омада зиндагӣ мекунем. гирди хонаам пои худ маҳкам аст, термисам дорад. хайна дар асороатош ҳастад ки ҳар як кадомша бо навистагӣ калидор, баня, ҳамаш мисол веран, ҳамаш нависта мондагӣ ки шумода фаҳмо бошад. нархи хонара мегӯяд 330 000 сомон, бо арзона мекунем. мегӯяд омада бинен аз пеш мегӯяд хонара бо савдо мекунем. 6 сотиқ замина 330 000 сомонӣ. номерошон мегафон аст, кор мекунад. ба кадоми шумо маъқул аст, марҳамат тамос гирен, лайкотон нагузорен ва имконат бошад навори моро дар васаби мотон падлиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст, политехника гуфтага аст, доми навай. як хонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 34 квадратни метре ки якум ошина политехнику мегӯяд ремонти нав кардагӣ. ошхона, баня, кухни, термис ҳам дорад. ремонтош ремонти хуба мегӯяд. омада аз пеш бо дарун берунша мегӯяд. бинен, агар ки маъқул шид арзон карда метия мегӯяд. ҳозир нархи ҳамин квартира мегӯяд 200 000 сомонӣ мегӯяд, бо савдо ҳам мешавад. ба кадом дӯстоне ки маъқул аст, ҳамин территорияи политехникум райони Сино дохил мешавад, метавонед ки рақамошонда занг зада бештар маълумотро гирем. мегафонай марҳамат занг занед. шумо дам агар амхали квартира, замин, хона, мошин, чизе ки набошад барои фурӯхтан, марҳамат сурат маълумотро роя кунем. мо инам эълонда мегузорем. сеюм хонаи фурӯшии заминӣ аст. баъдон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар кӯчаи Суғдиён гуфтага аст. соҳиб, яъне ки маҳалла мешавад, деҳа мешавад, кӯча мешавад. ичона гуфтиям шаҳри Кӯлоб Суғдиён мегӯяд, соҳибош. хонаи дуошона аст ки 4 сотиқ масоат дорад ки 6 дар хона кардагӣ. ду дар хонаш мегӯяд харобка мегӯяд, ду дар хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ тайёрай. 4 дар хона дигаш мегӯяд, яъне ки ремонт надорад, мегӯяд харобка аст, вайша хутон мекунед. дуошона хона, ду дар хонаш барои зиндагӣ кардан 100% мегӯяд тайёрай. бо нархи арзон мефурӯшем, мегӯяд 150 000 сомонӣ бо арзон мекунем. мегӯяд ягон квартира боша, мегӯяд алиша мекунем, болоиш мегӯяд маслиҳат мекунем. ин хона шаҳри Кӯлоб Суғдиён, гирдиш хай маҳкам, обсвечам дорад. хонаи дуошона. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерошон ва видеона кор мекунад, метавонед ки занг зада бештар маълумотро гирен. яъне ки қариб 4 сотиқ мегӯяд, 3.5 сотиқи ровна мегӯяд замин дорад. хай марҳамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдон инашам дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, райони Гипразем. аз даврӯзаи Чимтепа мегӯяд 800 метр мегӯяд болотар. бадони азиз, хона бо ҳамаи чизи чорааш мефурӯшем. духонага квартира аст. дар сеюм ошина қарор дорад. 43 квадратни метре ки обсвед аст. ошхона, баня, кухни, кондитсионер, ремонти замонавӣ, ремонти люксра мегӯяд соҳибшон. дута мегӯяд телевизор дорад. дута яъне ятага стирали машинкаи нав, як термиси дигар нав, кондитсионер, яъне ки плитаи газӣ мегӯяд овардагӣ аст. холодильники нав, шифонер, яъне ки хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чорааш мегӯяд замонавӣ, ҳамаш навай. бо нархи 290 000 сомонӣ мегӯяд мефурӯшем. бо ягон сомон арзона мекунем. мегӯяд омада бинен. 43 квадратай
духонага квартира номерашон ва вавилон аст бардорам ба кадомитон ки маъқулай тамос гиред. хонахои фуруши назди ҳавлигӣ аст бардорам. хонахои фуруши заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нашам дар райони Сино гуфтага аст. поёни посолствои Америка, яъне ки посолствои США гуфтага аст, поёни ҳамида қарор дорад. 4 сотиқ замин аст ки 14 хона кардагӣ тайёр, якта калидор ба ҳамия кухни дорад. ремонти хонаҳо ремонти хуб аст, гирдаш маҳкам аст, рӯи ҳавлӣ бетон, обсветам аст, кондитсионер термисам дорад. бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирем. сирошна мефурӯшад мегӯяд бо нархи 380 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. вариантҳои алишам аст, ягон духонага ё сехонага бошон мега аз территорияи Душанбе алишам мекирем, дигарша маслиҳат мекирем мега соҳибшон. кадоми сумкати мегирад аз 380 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон мегафон аст, кор мекунад, маромат тамос гиред, дигар маълумотша фаҳмед. квартираи фурӯши навбатӣ аст бардорам, қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 13 микрорайони шаҳри хуҷанд гуфтага аст. соҳибшон лаби роҳ да мегӯяд новостройка домай уже омода ва тайёрай. якхонага квартира аст бардорам, дар 3 ошина қарор дорад, 39 квадратни метр. обсвет ҳаст, ошхона ба ния кухни ҳамаш ремонт кардагӣ, унитаз термисам дорад. хона мегӯяд ҷои хуб да мегӯяд, яъне ки духонага, яъне ки ҳамин хел кадаги аст бардорам. бухтон маълумотҳои пурраша мегирем. бо нархи 220 000 сомонӣ мега фурӯхта мешавад. бо арзонам мекирем дӯстони азиз, яъне ки бо рақамошон мондагӣ аст. тиселай маълумоти пурраша гирем, фақат одамони харидор ами доми навай ки уже одамо зиндагӣ доранд. шумо дамагар хали мабудам хали квартираи фурӯши хона ё ки замин мошин бошад барои фурӯхтан, сурат маълумот чаро ки ин ами хел фурӯш рекламада мегузорем. хонахои фурӯши заминӣ аст фурӯши қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар тарафҳои сварши гуфтага аст. соҳибуш дӯстони азиз намедонам ҳамин хел маълумот аст, хай кадоме ки аз ёвонай бо анеқ қада гирад. тарафҳои ёвон сварши гуфтага аст соҳибуш. 8 сотиқ масоҳат замин дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр ки кухни, яъне ки қатъи баҳнияш даруни хона аст. се тарафи хона мегӯяд маҳкам аст, як тараф шӯй аст, хона коробка, шкатур амихе корош мондага аст, болош пӯшондагӣ аст. фақат шкатур монтаж мекунем, дар тиреза мешаспонем, зиндагӣ мекунем. бо нархи 165 000 сомонӣ мега мефурӯшем, бо савдо ҳам мешавад, омада аз пеш бинем мегӯяд ҷои созай, одамо зиндагӣ доранд. ба кадомитон агар фаҳмо набошад, агар маълумоти бештар хоҳем, рақамошон тиселай маромат занг занед. квартираи фурӯши навбатӣ аст бардорам, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, поёни корвон. ин хона аст ки тариқи кредит ҳам дода мешавад. ҳозир ҳамаша ба шумо мефаҳмонем. якхонага квартира аст бардорам, дар 4 ошина қарор дорад, 40 квадрати метр ки духонагам хоҳем када метонем. яъне ки хонара падъабой тайёр када метиҳанд, дар теза мечаспонанд, бо нархи 150 000 сомонӣ мега. кадоме ки ба тариқи кредит мегира мегӯяд 50%ша пешакӣ месупорад, мега 50%ша то омода шудани квартира, яъне ки 6 моҳи дига срок то 8 моҳ ва 6 моҳ мегӯяд тайёр када метиҳем, бо 50%ша баъд мегиранд. тариқи мошина мегӯяд алиш мегӯяд, тариқи кредита дода мешавад. дута рақам дорад, ҳардушон кор меяд. агар ки шумо нафаҳмида бошед ки ҷоиша, метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зада пурра маълумотша гиред. тариқи кредит мешавад, тариқи мошинам алиш мекунанд. маромат дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо фаҳмида гиред. хонахои фурӯши назди ҳавлигӣ навбатӣ аст бардорам, қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки дар ноҳияи сарбанди шаҳри бохтарда қарор дорад. 4 сотиқ замин дорад ки 2 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидори 4x3, якта хонаи 8x3 мега, бо баҳнияш мега 2x2 аст, мега кафел задагӣ аст, кондитсионерам дорад, обсоечам пастяни ҳаст. ошхона баҳния кухни ҳамаш 100%. сирошна фурӯхта мешавад, бо нархи 170 000 сомонӣ мега соҳибшон, бо савдо ҳам мешавад, омада аз пеш, бо бинаме кондитсионерам пайваст кардагӣ. 170 000 сомонӣ беруш хашода дароношам ремонт дорад. ҷоша ки нафаҳмида бошед, на рақамошон вавилон мондагӣ аст, метавонед ки занг зада пурра маълумотша гиред. шумо дамагарам хали хонахои фурӯши мабудо бошад ё квартираи мошинаи фарқ надорад,
сурат маълумот ҷарои кунем. мо дар видео оянда ин ҳамихе реклама мекунем. аз шумо хоҳиш меомадем ки лайкҳои бепул гузорен. агар бошад метавонем ки ҳамин силкаша дар ватсапи мотон падилса кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро инашам қарор дорад дар шаҳри бохта, шаҳри қуронтепа гуфтагаса пеши ҳукумати вилоятӣ мегӯяд, яъне ки зубно пеши донишгоҳ. хоб духонага квартира ҳастаи бародарон дар дуюм ошӯна қарор дорад. 46 квадрати метрае ки обсвед ҳастаи ошхона, баня, кухни, кондитсионер, яъне ки соҳиби хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагиаш мегӯяд мефурӯшем. Кондитсионер дорад, холодильник, термос, телевизор, кресла, диван, шифонер, яъне ки ҳама чиза қатъишон метия мегӯяд. дар пеши квартира мегӯяд сомони наздика, мактаб, садик, донишгоҳ, зубной, ҳукумати вилоятӣ ҳамаш дар ҳамиҷа узи рӯпарои узия мегӯяд, ҷои зура мегӯяд лаби роҳи калонда. бо нархи 250 000 сомонӣ мегӯяд мефурӯшем. бо арзон ҳам мешавад. маълумотҳои пурраша мегӯяд тариқи телефон худмон метиҳем. 250 000 сомонӣ бо ягон сумша арзона мекунанд. дӯстон, агар ба кадоми шумо агар маъқул бошад на вариантҳои хуб рӯпарои поликлиникае метавонед ки дар ҳамин рақамҳои мегафоншон занг занен, пурра маълумотша гирен. хонаи арзоне ки бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. дуюм ошӯна мегӯяд соҳиб бош. лайкҳо гузоред ва навори моро дар ватсапи мотон падилса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлагии навбатӣ ҳастаи баъдро қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, яъне ки аз райони ҳамин Хӯросон мегӯяд ҳамонтар дарунтар ҳастаи баъдро, яъне ки аз район хеле дарунтар ҳастаи бо хатон аниқ қадам мегирем, барое ки ҷои пурраша нагуфтиянд. 8 сотиқ масоҳат замин дорад ки ду дар хона кардагӣ временка тайёр барои зиндагӣ мешавад. хоб временка ошхонаам дорад баъдро дар инҷа хай обам аста мегӯяд, ки гирди хона хай хуй астаи, не ки сетка мешавад ки кашен. одамо дар гирди ванашон зиндагӣ дорад, не ки хона нархаш арзона мегӯяд 48 000 сомоние бо савдо ҳам мекунем мегӯяд соҳибшон. ноҳияи Хӯросон аз район дуртарака мегӯяд. 8 сотиқ замин дорад, ду дар хона тайёр бо нархи 48 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. номерошо номерои билайна кор мекунад. ба кадомитон маъқулай тамос гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлагии навбатӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур гуфтагасаи Каротагинский якум кӯчада мегӯяд қарор дорад. ноҳияи Шоҳмансур Каротагинский якум кӯча. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр ки дар они хона мегӯяд хай ремонти миёна мегӯяд барои зиндагӣ мешавад. ошхона баня кухни дорад, бояд тага пешида навес ҳам дорад. гирди хона мегӯяд забор гирифтагӣ маҳкам, дарахтони навниҳола мевадиҳанда дорад. хоб сирош намефурӯшад мегӯяд бо нархи 165 000 сомонӣ бо ягон сумшам арзон мекунем мегӯяд соҳибшон. обсветам дорад. ноҳияи Шоҳмансур Каротагинский якум кӯча. ҳамин хел маълумот дорад дӯстони азиз. хай бо дигар маълумотша мегӯяд ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд ҳастаи 100%. номерошо номерои мегафон аста кор мекунад. ба кадомитон ки маъқул аста марамат тамос гиред, тоқа одамони харидор мегӯяд беҳуда нороҳат накунанд, беҳуда занг назананд. агар шумо дар ҳамин реклама боша хона роӣ кунед, реклама мекунем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.